ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. Имрӯз барои шумо якчанд сар молҳои зотира барои мол кардан пешниҳод мекунем. дӯстон азиз, аз шумо хоҳиш мекунем бактиги лайкҳои монтон каналро обязательно подписаться кунтон. агар ёру дӯстотон или худатон агар мол хар боштаган видеоролика обязательно то охириша тамошо кунтон. дар бораи молҳо маълумот гиртон баъдан занг зада харидор кунтон мешавад. дӯстон азиз, молҳо қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобоҷон Гафуров. дӯстон азиз, марҳамат, якчанд сар молҳои оригинала пешниҳод мекунем. маъқул шавад агар телефон карда харидор кунтон мешавад или через WhatsApp харидор кунтон мешавад. доставка мекунад соҳиби мол. дӯстон азиз, инак якум моли мо чиста пародаи сементал бо пародаи Грейфорд гибрид буқа. дӯстон азиз, мана бисёр одам тозаш мекунад, неки ин сементал ки бо буқаи Грейфорд гибрид шудаги. дӯстон азиз, хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест. буқача ба дараҷа фасонаи. дӯстон азиз, ширба сер шудаги бениҳоят зур буқа. дӯстон азиз, поча баланди моли фасонай ҳам гарданош ҳам зур аст. дар видео ҳам маълум аст. дӯстон азиз, яксола буқа нарху навош 16500 сомонӣ боз камтун муомилат дорад. дуюм буқаи мо буқаи красни степной. дӯстон азиз, синни солаш 7 моҳ. хӯрдан саломатист зур ягон хел буқаҳо ягон хел камбудиш нест. дӯстон азиз, касоне ки ҳамин буқаи дуюм харидор ҳастанд, марҳамат дӯстон азиз, рафта дида хурду хӯрокоша дида харидор кунтон мешавад. дӯстон азиз, агар шумо айдори даст боштон агар мана харидор кунтон доставка мекунад соҳиби мол. албатта дӯстон азиз, инак масъалаи нарху навош 11200 сомонӣ боз камтун муомила дорад. инчунин масъалаи доставкаш аз тарафи соҳиби мол ташкил карда мешавад. конкретно харидор бошагар рақамҳои соҳибаш дар поёни экран ҳаст. WhatsApp дорад или фаромӯш занг зада харидор кунтон мешавад. агар телефонро нагирад, агар WhatsApp ба шумо обязательно нависта монтон барои шумоён обязательно ҷавоб метад. дӯстон азиз, номери ду маъқул боштага харидор кунтон. марҳамат. подписчикони сеюм моли мо бо якта дигар буқачаи карпа. дӯстон, тоза буқаи карпата хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест. поча баланди моли фасонаи ширба сер шудаги варианташ. дӯстон азиз, марҳамат, агар касоне ки харидор ҳастанд ҳамин хел молҳои иликаш пур шудаги молҳои кофта гаштаги буд, устойкашам беҳтарин. дӯстон азиз, марҳамат, синни солаша 4 моҳ гуфтам. дӯстон азиз, нарху навош бошад нархи мол 9900 сомонӣ боз камтун муомила дорад. инчунин масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкилӣ. чорум моли мо бо якта дигар буқачаи тоза пародаи шиве. дӯстон азиз, инам бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. инашам синни солаш 4 моҳ шудаги бениҳоят буқачаи фасон аст. барои мол кардан беҳтарин вариант аст. дӯстон азиз, касоне ки харидор боштага нархаш 9900 сомонӣ боз камтун муомила дорад. инчунин масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкилӣ. панҷум моли мо бо якта дигар буқачаи тоза пародаи чорнопиёста. дӯстон азиз, 70 рӯза буқача, яъне ки 2 моҳаи 10 рӯза шудаги буқача. дӯстон азиз, хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест. синни солаш 2 моҳаи 10 рӯза шудаги. дӯстон азиз, хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест буқача. дӯстон азиз, масъалаи нарху навош 8200 сомонӣ боз камтун муомила дорад. инчунин масъалаи доставкаш бе ягон мушкилӣ. харидор боштага марҳамат. номери 5. подписчикони азиз, панҷум моли мо бо якта дигар буқачаи местни айни худо сиёҳ буқача. дӯстон азиз, хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест. дӯстон азиз, синни солаш бошад 3 моҳ. масъалаи нарху навош дӯстон азиз ба ҳама дастрас 7500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. касоне ки ҳамин буқача ва харидор бошага марҳамат занг занетон или WhatsApp-ашон нависта харидор кунтон мешавад. дӯстон азиз, срочно фурӯхта мешавад ин буқача. дӯстон азиз, беҳтарин буқача, варианти хуб аст. дӯстон азиз, харидоро конкретно боштон мана занг зада харидор кунтон мешавад. шашум моли мо бо якта дигар ғуноҷунчаи чорнопиёстаро фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, хӯрдан саломатист зур ягон хел камбудиш нест. ғуноҷунча 3 моҳ шудаги. дӯстон азиз, нарху навош масъалаи нарху навош 6200 сомонӣ боз камтун муомила дорад. дӯстон азиз, касоне ки мол ба харидор ҳастанд, марҳамат, ғуноҷунчаи хуб аст, вариантаам хуб аст. дӯстон азиз, занг занетон мола харидор кунтон. дӯстон азиз, марҳамат, ғуноҷунча бениҳоят ғуноҷунчаи фасон аст. марҳамат. навбати моли мо дӯстон азиз бо дута дигар буқачаи карпат ало. дӯстон азиз, якташ 3 моҳ, якта дигараш 4 моҳ шудаги буқачаҳо. дӯстон азиз, бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. касоне ки ҳамин дута буқача ва харидор боштагар марҳамат срочно занг зада харидор кунтон. нарху навош ҳардушу якҷоягӣ бо нархи 15800 сомон доставкаш ки. дӯстон азиз, касоне ки ҳамин нарх ба харидор боштагар занг занетон мола харидор кунтон. беҳтарин буқачаҳо. дӯстон азиз,
марҳамат успед кунтон на варианти хуб аст, ҳама тарафаш беҳтарин буқачаҳо дӯстон азиз срочно фурӯхта мешавад. Томошо кунтон ҳама тарафаша навор гирифтем дӯстон азиз, яктаям навор гирифтем. Ин як ва ин 4.5 моҳаш, ин тарафангаш бошад 3.5 моҳаш дӯстон азиз. ҳама тарафаш беҳтарин, хурданашам саломатишам зӯр ай дӯстон азиз. касоне ки ҳамин дуда буқачаҳо харидор ҳастанд, марҳамат 15800 сом ба бемалол занг зада харидор намотон мешавад.